бахшида ба сазовор таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои созандагии ободонӣ дар шаҳраки Чоруғдарони шаҳри Гулистон бо маром идома дорад. биноҳои баландошона аз таъмири хушсифат бароварда шуда роҳҳо мунфарж гардидааст. ҳамчунин бинои асосии маркази саломатии шаҳрак то таҷлили 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон баъди таҷдид ба истифода дода мешавад. бинои кӯҳна бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон таҷдид шуда истодааст. дар шаҳраки Чоруғдарон баҳри дар амал татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гузарондани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 корҳои захирасозӣ ба итмом расидааст. дар беморхона ва маркази саломатӣ ки қисман системаи гармидиҳӣ доранд, ангишту ҳезум захира гардидааст. беморхона ва маркази саломатӣ ҷамоати шаҳраки Чоруғдарон барои гузарондани зимистон омода мебошад. дар амборҳо ангишт 5 тонна ва ҳезум мувофиқи ҷадваломо 3 куб захира карда шудааст. соли гузашта беморхонаи рақами 4 ҷамоати шаҳраки Чоруғдарон бо тирезаҳои пластикӣ иваз карда шуд ва имрӯз бошад маркази саломатии ҷамоати шаҳраки Чоруғдарон бо дастгирии ҳукумати шаҳри Гулистон таъмир карда шуда истодааст. миннатдори аҳли кормандони тибро ба пешвои миллат асосгузору сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки имрӯз таваҷҷӯҳ ба соҳаи тандурустӣ зиёд гардида истодааст. ҳамзамон бахшида ба сазовор таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бинои кӯдакистони шаҳраки Чоруғдарон пурра аз таъмири хушсифат бароварда шуда ба талаботи ҳозиразамон мутобиқ гардонида шуд. муассисаи то мактабӣ низ барои гузарондани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 омодагӣ дида синфхонаву гурӯҳҳо бо печҳои бухорӣ гарм карда мешавад. барои гузарондани сармо дар кӯдакистони рақами 5-уми шаҳраки Чоруғдарони шаҳри Гулистон 6 тонна ангишт ва 10 куб ҳезум захира намуданд ки мувофиқи нақша буда аз моҳи ноябр то оғози фасли баҳор басандагӣ мекунад. 3 сол қабл ҳангоми наворбардорӣ оид ба гузарондани зимистон муассисаи таълимии ин шаҳрак дар ҳолати ногувор қарор дошт. хонандагон дар синфхонаҳои хунук дарс мехонданд. баъди гузашти 3 сол муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 2-юми шаҳри Гулистон бо системаи ягонаи гармидиҳӣ таъмин гашта декхона низ бунёд шудааст. масъулин қайд доштанд ки баъди гузориши таҳлилӣ оид ба системаи гармидиҳӣ чораҷӯӣ намуданд ва соли дуюм аст ки мактаб дар фасли зимистон гарм аст. имсол низ умед доранд ки давраи тирамоҳу зимистонро бо сари баланд мегузаронанд. дар муассисаи мо 53 нафар омӯзгорон фаъолият мебаранд. 965 нафар хонандагон таълиму таҳсил мегиранд. муассисаи мо барои зимистон гузаронии соли 2022-2023 пурра омода буда 50 тонна ангустан ва 16 куб ҳезум ки таъмир карда омода шуда барои зимистон гузарона омода шуда истодаем. шаҳраки Чоруғдарон яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳри Гулистон ба шумор рафта, дар ин шаҳрак зиёда аз 4000 нафар сокинон умр ба сар мебаранд. мардон асосан дар маркази вилоят ва муҳоҷират фаъолият доранд. занон бошад дар боғчаву мактаб ва ҳамчунин бо корҳои хоҷагии қишлоқ зиндагонии худро пеш мебаранд. дар шаҳраки Чоруғдарон як адади муассисаи таълимӣ, муассисаи то мактабӣ, мактаби мусиқӣ, беморхона ва маркази саломатӣ барои шаҳрвандон хизмат мерасонад. гузориши Фаррух Усмонов барои барномаи иттилоотии Навид.